Дуруд ҳамҷиёрони азиз, имрӯз суханҳои мо боз дар бораи гардан меравад, барое ки гардан беҳад адели нозукай. Бисёриҳо чандин ҷода тобат мекунанд, шифошона намеёванд ё ки време намеёванд, баъд бо вазбин мешаванд. Касалшон қиндай тобат карданаш. Аслан ҳамин касали гардана агар камтар сирохша гузаронди, тобатшига қин мешавад. Чандин ҷора зарар мерасонад. Асосша бо соз мекунем, не ки зарароша қиндай тобат карданаш. Яъне ина овози гӯш пайдо мешавад, нафас тангӣ мешавад, чашмо хира мешавад, дилда зарар мерасонад. Чандин ҷода зарарша мерасонад, баъд қин меша тобат дига. Баъзе шифо намеёбанд. Аксарияти беморо баъзеш мегӯянд ки мо хориҷ мерем, дар хориҷ ҷарроҳӣ мекунем. Дар ҷарроҳӣ ягон хориҷа ҳам гарантия наметаҳад. Баъзеш ҳами духтурҳои худмона дуруху духтурҳои дараҷаи олии худмона пас мезананд, ҳамиш камтар мода сахт мерасад. Хай мо ина таби халқием, мора таъна зананд майли. Мо таби халқием ки барое ки мо бо усулҳои кӯҳна тобат мекунем. Бо усулҳои асрҳои миёна, аз қариб то 6000 сол пеш мо усулҳоро гирифта баъд тобат мекунем. Олимое ки духтурое ки дараҷаи олӣ доранд ҳозир дар тиби муосира, ҳами тамоми Европа ай тоҷик ҳунаромахтагиай. Авицена ай тоҷики мо ҳунаромахтагиай. Тиби муосиршон ай тоҷик рафтагиай. ҳами тоҷикои хумонам ҳозир духтурои ҳами дараҷаи олии хумон беҳад таҷрибаҳошон нағзай. Даре нами хирургомо ки ҷарроҳӣ мекунанд, ҷарроҳии хуб мекунанд ҳозир. ҳаминро таъна мезананд, камта сахт мерасад. Таъна назанем. И донишмандои мо 11 сол мактаб хондагиай, 6 сол дига медисина хондагиай, 2 сол дига интернатура хондагиай, бо аспирантура хондагиай, 3 соли дига таҷриба гузарондагиай, баъд духтуриша кардагиай. Ними ҳаёташ дар хондан рафтагиай. Ино беҳад дараҷаи олидан. ҳаминро таъна назанем. вақте ки шумо ҷарроҳӣ карданен, ҳамин ҳозир ҷарроҳии хумон беҳад ҷарроҳии хуб мекунанд. бисёраш мераванд зарубеж да мекунанд. Дар зарубеж шуморо ки ждат дора, ҳеҷ кас ждат надора. Як кас шуморо ждат надора. Ҳама ҳамун суми шуморо ждат доранд. Ки барои як маблағ битива, там гӯспандро чокт кунанд, хай як ҷарроҳӣ кунанд, ҷор битанд. Ҳеҷ кас дига гарантиятон наметиҳад, кафолатон наметиҳад. духтурои хумон бо беҳад нигаҳ мекунанд, ҳамватан гуфта, ҳамшаҳр гуфта, тоҷик хумон гуфта, хубтар ҷарроҳишона мегзаранд. барои ҳамин агар битонем ина тибои халқиро, хай мо таби халқием, моро ҳар га гуфтан мегирем, гуфтан бигирем. Не ки ба олимову ба донишмандову чизои тиб ки хондагия, ними умршон дар хондан гузаштагия, ҳар га гуфтан дар кор нестай. мо бо усули тиби халқӣ тобат мекунем. Ман дар кори худам ҳамчун мутахассис ҷавоб ма гуфтан метавонам. касе ки баҳс кардания, қатъиман ягон ҳунаромӯзӣ кардания, ман тайёрам барои ҳунаромӯзиву барои баҳс кардан ё ки барои ҳунари худам нишон додан, ки ман дар кори худам ҷавобгарам. ман ай тиби халқӣ истифода мебарам бисёртар. баъд бо духтурои муосир ҳам ҳамкорӣ мекунем. кардан дар корай ҳозир аппаратҳои нав баромадаи, таҷҳизотҳои нав баромадагиай, дунё тинчидагиай, ватан тинҷай, шукрона кардан дар коре ки ихе президенти доно дорем, олим дорем ки қапида сахт мо пеш рафтестем. барои ин мо бояд пешравиро сақапем, бас дига кофтана якдигаро таъна задан. тиби муосири мо ҳам пеш рафтагиай, духтурои мо ҳам ҳама пеш рафтагиай. ана духтурои нейрологии олӣ дорем, духтурои ҷарроҳии олӣ дорем, дигар соҳода тамоман ҳамаша олӣ дорем. мо бояд инро дастгирӣ кунем, ҳамиҷа тобат кунем, адели фонд бояд бикушоем барои инро дастгирӣ кунем ки таҷҳизотҳо биёранд, бо якдигарша ёрдам бикунанд байни худшон. бояд пешравӣ шава мода, басай дига якдигара кофтана, якдигара таъна задан. қадри тоҷики мо ягон кас доно нест. ира дониста бигирем. агар мо камтарак пешравӣ кунем, камтарак худро нишон диҳем, мо пеш мерем, зур мешем. ана ай тибои халқӣ хай ки бо як кас камкам бояд тиби халқирам боомӯза, бояд ай тиби халқӣ камкам хай бо дарс бита, бо як тавбатам бикунем. ай тибои халқӣ хай мо дар соҳаи тиби халқӣ. ина ай тиби халқӣ бисёр ина вақти зимистон шидааст. одамо бисёр хунук мехӯранд дар вақти тира мо.
пешина 6000 сол пеш аловдармонӣ пайдо шуда буд. Аловдармонӣ и беҳад хубае, ки ина сандалӣ мекардан, дар бехи алов мешиштан, дастошона мегирондан, почошона мегирондан, сӯзиши бадан гум мешид. боз ина сауна мерина бо ягон аппаратҳои дигаре монена парафин мемонем, дигар чизо мекунем. Пеш аловдармонӣ буд. Хай як кас бояд ин чизорам кам-кам истифода бара. Мо дар ҳамин соҳаем. Ин аловдармонӣ беҳад хубае. Ҳамин алов негативни энергияра мекаша. Алова пеш мегуфтанд сипар. ин сипари одамае, ки чашмам ҷо дорам, ҳама чира нобуд мекуна, месӯзона, нобуд мекуна. вақте ки ту дастота дар пеши алов мемонӣ, аҳамият ин агар дастҳо китфотон сӯзиш кунад, сӯзишҳо гум мешавад. ҳама ин чашмаи хунукияи дарди зиёдии инсонае. хай тиби халқирам истифода бурдан дар кораи кам-кам. барои мо бояд якҷо бошем, якдигарфаҳмӣ кунем, дӯстӣ кунем, якдигара тана назанем. аз собина ҳамаи олимои худмона духтурои дараҷаи олии худмона. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. саломат бошед.